را به جانم دوست داشتم. من تو را دوست داشتم میران. من تو را سخت دوست داشتم. Сабтёвуз аз студияи Шаҳром медиа. як бор да ёд биё бозиёй пеши дома ҳар рӯз баъди дарс бозӣ мекардем ая бето шома таачко бозӣ мекардем ман мухлиси ту будам ман ҳамуҷа ошиқ шида будам нафаҳмидам ҳар рӯз либосои ҳархела мекардам нигом кунӣ тема када қадам мезадам ки ту мара бинӣ ваъдаҳои ҳамдигар монда додем биё нашканем биё илтимос ман рафтам ҳарфе аз ҷудоӣ назанем ту мухлиси реп будӣ ман барои ту репер шидам ман мухлиси хислати рафтору гуфторат будам ту мухлис на ба меҳри машид на ба репом қасам ба ҷонам ки 99% роста гапом дурӯғат нагуфтам дурӯхтам бугум 1% мегум не ки ту ай 100% ма дароз намегӯй ту як бор намебӯй дигили ҳадя кардай мара чанд бор гуфтам ки накун ишқим қимат ҳайсиму зарай обе мехӯрдагим зарай ғамом нате биё созшам дигар каса қабул надорум бошаед ту дастозшам ма дигар намешам хиёнатат натонистам ки тура ҳаёт бурорум маи беақл надонистам ки дар дили ту сотиқ неметр ҷой надоштя баром мақати чанд кас тура қапидум нагуфтумат ҳаром ма имрӯза и дар мебром меҳмонат намешам дига ма имрӯза и дар мебром корт хали дар ҷигар дӯстат медорам бо ту мемонам танҳо ягона ту ҳасти ишқи ман дӯстат медорам бо ту мемонам танҳо ягона ту ҳасти ишқи гузашт то олиам бовар надорӣ ту мегӯй гапо дурӯғай ту мегӯй дӯст намедорӣ ман намедонам чӣ ба боварӣ надорӣ мада не ки ҳеҷ ка бисёр дӯстат намедора ай мада маву ту бидон барои якдигаре ма калата мегирам тура бинам қати дигаре маву ту бидон барои якдигарем ту ай ма мешая ма ай ту яъне ай якдигарем тамом ту биё пешам ма интизорам барои дидани ту шабу рӯз ма беқарорам мехом ранги рӯзои пешина ту дабарам бошӣ як орзу дорум даи ҳаёт ту ҳамсарам бошӣ ма бошам ту бошӣ тамом ҳамин қабаса бе ту ма ҳаром медонам бовар ки ҳар як нафаса бе ту намешава бе ту намехоми чира бовар накунӣ биё бин сӯхтани эми бира дӯстат медорам бо ту мемонам танҳо ягона ту ҳасти ишқи ман дӯстат медорам бо ту мемонам танҳо ягона ту ҳасти ишқи ман Сабтёвуз аз студияи Шаҳром медиа. як бор да ёд биё бозиёй пеши дома ҳар рӯз баъди дарс бозӣ мекардем ая бето шома